Opel Ashke соли барориш 2008. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. 50 мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик ва инҷа CD-плеер дорад, центр замок, мултирол, рӯлош лифт. Пробег 180 000 километр пробег. Як кругам не гуфтасия. Ин ҳолати салони кафои мошин дӯстон, ҳаболи сидениҳо ва хеле рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Мотор 1.6 Экотек беванусаш дӯстон, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Даҳтаки садта. Расходаш 10 газ ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин ҷои шудаш 50 000 сомон гуфтасиянд. Телефон барои маълумот 92 890 72 27. Сешка Классик соли барориш 98. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш, автомат, титроник, менеҷер CD-плеер дорад, центр замок, пробег 354 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, сидениҳош лаҳтагин мана. Мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, оли газа дидагиш не дӯстон. Расход чандта? Расход номаълум гуфтасиянд. Ҳуҷҷатош то моҳи августи соли 2022. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 37 02 92 88. BMW E39 соли барориш 2002. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик ва инҷа центр замок дорад дӯстон. CD-плеер, мултирол, рӯлош лифт. Пробегаш 369 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сидениҳош кожини, аболи сидениҳо эхе рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Ҳозир дари қафош ҳам мебинем дӯстон. Ин дари қафош, ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расход чандта ако? Расход 6-7 литр. Расхода 6-7 литр ба 100 километр мегардад. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 715 57 00. Opel Zafira соли барориш 2005. Ҳуҷҷатош як соли намебошад ва ин намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, мултирол, Пробег 276 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 газки 100 километр мегардад. Дӯстон, ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 68 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 999 95 73 92 921 09 98. Зафира Б, соли барориш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа сидплеер дорад, центр замок, ду сиденияи пеш обогрев сидени, мултирол, рулош лифт. Пробег 355 ҳазор километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин, ва ин ҳолати салони қафои мошин. Аболи сидениҳо рӯйкашҳои замону кишидагӣ, дӯстон. Сидениҳош бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4, дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Расход чанд тако? 10 литр газки 100 километр мегардад, дӯстон. Бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 104 94 95. Opel Zafira, соли барориш 2000. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, ду оиначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа сидплеер дорад, мултирол. Пробега 305 ҳазор километр пробег, дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин, ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расходаш 10 газгири 85-90 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 877 11 31. Opel Astra G, соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат, инҷа сидплеер дорад, мултирол, пробег 233 ҳазор километр пробег. Кондиционер кор мекунад? Кондиционерош кор мекунад, дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш чандта? Расход 10 газгири 80 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 47 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 374 00 00. Мана даромади молбозор акои Ҷумъабой ако сихкабобои беҳтарина тайёр кида интизори мана харидоро шуда мегарданд. Беҳтарин сихкабоб нарамин ҳамту даромади дар даре ки асоси мошинбозор ҳамту медароитон дасти рост гап нест. Ҷумъабой ако гап нест шумо ако.